لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ҳамагитон хуб ҳастед. Хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. Влоги имрӯзамон аз тайёр кардани пирожки сар мекунем. Пирожкии имрӯзамон бошад бо картошкаи. Тамошобинони азиз, дар хамирш об духтум, намак, дурош, орд, дигар ҳеҷ чиз. Картошкара ҷӯшондум, камтар намак кардем, дурушда камтарак вай духтум, мурча андохтум, шояд дигари чӣ дар вайшам бигем да фаршаш. Пирожкиро ҳамаша печонда гирифтем, тамошобинони азиз, пухтестем шона. Ҳозир пухтанам тамом мекунем. Ман камтарак соус тайёр кардам барои пирожки хӯрдан бигем. Дар соусмон камтар томат, оби ҷӯшомадагӣ хунук, камтар намаки қак, чеснок, баъдан як қошиқи калон уксус. Насиб карда боша, пага сафар дорем ба сини Тамбов, боз аз пушти ҳуҷҷатҳо. Дӯстони азиз, чӣ хеле медонед, ки ман аз моҳи сентябр ҳуҷҷат кардаиста будум барои гражданство гирифтан. Ман 26 апрел вайда супорида будум паспорта. Дар паспорт супоридам, 26 инами моҳда вай омадак. Мара занг задан, гуфтанд, ки 3 август меои, вай мекунӣ, присяга вай мекунӣ. Присяга че ҳамун шишқалаб намедонам худам, ҳамун мерем присяга. Баъдан мегӯянд, ку бо баъди присяга, баъди 10 рӯзаш баъд мерай, паспорта мегирӣ. Дар ҷа бошад, тамошобинони азиз, оши палави хонаи Хуштоманҷон. Хуштоманам хел оши палав тайёр кардиян. Ман гуфтам, хай камтарак съёмка кардам, мада партоен. Намехел рӯзи выходнойшон будиян, ош кардиян. Тамошобинони азиз, влога то охирша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. Аз шумо фақат як дастгирӣ, дӯстони азиз. Влоги аралаш шудагиаи влог. Камтар влог аз ҷои кори очамай. Очам як табақ нон карда буданд. Очам Тоҷикистон рафтан, 1-2 ҳафта шид очаи ма дар Тоҷикистонай. Додарам қатӣ рафтан, насиб карда бошад, тӯй дорам ҷода, тӯй додарам мешава. Бо ман нарафтум, ҳами тӯи додари кенҷагим буд бигем, ахирон тӯй дар хонаи мо буд. Ҳами тӯйда ман натонистам рафта, дӯстони азиз. Ҳам паспорти ман тайёр набуд, ман дар паспорт супордам. Шавҳарам гуфта буданд, ки вай агар ту мерай Тоҷикистон, яке вай мекунанд, занг мезананд, мегӯянд, биё барои паспорт, ту нестӣ. Ҳами хел иҷозат надоданд, хай бигем, барои ҳами асобина бо барои ҳами документҳо рафта натонистам. Хай очам шона 2 ҳафта шида уҷан, аллакай тӯйшони рӯз пага сар мешава. Мара ина барои паспорт файрод карданд Тамбов. Хай нарафтагӣ ма як ҷиҳат нақс шуд, ки бо чизози файрод мекардам барои паспорт, ман дар Тоҷикистон чӣ хел мешидак. Ина рӯзи сеюм мерам, аку присягара вай мекунам, баъдан бо баъди 10 рӯз паспорт тайёр мешава, мерам мегирам, успеть намекунам. А духтар ма роӣ каданиям Тоҷикистон, ози загранда супордагим, заграни урусӣ гуфтем бигиранд, баъдан роиш кунем. Оли заграни кӯдакам тайёр нашида, намедонам, агар успеть кунем, ай кӯдака тайёр шава, кӯдака роӣ мекунам, тӯйда успеть кунам. Дӯстони азиз, намехали гапу хабаро бигем дар рӯи дунё. Баъдан чӣ гуфтанем, ғарибиам як чиш безеб, ки аз тӯи тамошо, ай маърака, аз ҳама чи оқиф мемонӣ, рафта наметонӣ, раҳ дурай. Ман ина тӯи додару хоҳарам шудак, дута додарам бигем, хоҳарам ҳамехел тӯй кардан, ман рафта натонистам дар рӯзи тӯёшон, дар хурсандиё набудам, аз сабабе ки ҳуҷҷатом тахт набуд. Ҳозирам боша, ай пушти ҳами ҳуҷҷатҳо шуда рафта натонистам. Ман, тамошобинони азиз, хай главный дар ҷое бошанд, ҳама сух саломат бошанд, танҷоншон сиҳат боша, ҳамиш мода басанда. Хай тӯи тамошошон нағз гузара, шавҳарӯз хушбахшанд, соҳиби кӯдаки бисёр шаванд, ҳамиш мода басар. Касоне ки омадагиам ба нияти тӯй кардан дар ҳами ғарибӣ, худоҷон ва ёрам соқу саломат ба ватан баргардану ба орзуҳои дилшон расанд, тӯи тамошошонро нағз гузаронанд. Ҳами хел додари марам омада, ки мақсад кор кунем, рафта тӯй кунем. Хайна омадан, кор кардан бигем, сума ҷамъ кардан, рафта тӯи тамошошона насиб иншолло мегузаронанд. Қарибмон ягон рӯз пас тӯйшон мешавад. Тамошобинони азиз, дар охири влог музика мемонам ба шумо тамошои бофароғат. Худованд ҳамагита нигаҳбон боша, дар паноҳи Худо бошед то видеои оянда. Худованд ҳамагита нигаҳбон боша. Бо ҳуҷҷатҳо ма гирифтем, чӣ гап хабар шуд бо шумо да, ма ҳатман ҳамаша мегум, дӯстони азиз. Ина худо насиб таоло кунад, ки гӯшбирон сафариро сар кардем, худо насиб кунад. Мехӯранд бачаҷонои ман як дуои дурбадроз метиҳанд, баъд мерам, худо насиб кунад. Ина мо ба ватан рафтем, худо ба шукр. Самолёта шиштем, шукрона. Ина гӯшбирёни набераш тайёр, худо аку ҳоҷиш куна парвардигор ба амри дароз. Омин, аллоҳу акбар. Ман духтари ғарибам, аз шодӣ бенасибам, ку дӯсту ёри ғамхор танҳо худост ҳабибам. Ман духтари ғарибам, аз шодӣ бенасибам, ку дӯсту ёри ғамхор танҳо худост ҳабибам. Дур аз падар ва модар, дур аз канори хоҳар, танҳову хору зорам, дур аз бари бародар. Ранҷуру нотавонам, сард аст қалбу ҷонам, ҳар луқмаи ғарибӣ талх аст дар даҳонам. Ранҷуру нотавонам, сард аст қалбу ҷонам, ҳар луқмаи ғарибӣ талх аст дар даҳонам. Ошуфтаю фигарам, ҳар дам ба чашми чорам, дидори очамро ҳар лаҳза интизорам. Сӯи ту эй худоям, дасти дуо кушоям, аз кулфати ғарибӣ хоҳам кунӣ раҳоям. Сӯи ту эй худоям, дасти дуо кушоям, аз кулфати ғарибӣ хоҳам кунӣ раҳоям. Ман духтари ғарибам, аз шодӣ бенасибам, ку дӯсту ёри ғамхор танҳо худост ҳабибам. Ман духтари ғарибам, аз шодӣ бенасибам, ку дӯсту ёри ғамхор танҳо худо. Ман духтари ғарибам, аз шодӣ бенасибам, ку дӯсту ёри ғамхор танҳо худост ҳабибам. Ман духтари ғарибам, аз шодӣ бенасибам, ку дӯсту ёри ғамхор танҳо худост ҳабибам. Дур аз падар ва модар, дур аз канори хоҳар. تلخ است در دهانم، رنجور و ناتوانم، سرد است قلب و جانم، هر لقمه غریبی تلخ است در دهانم. آشفته و فگارم، هر دم به چشم چارم، دیداری آچم را هر لحظه انتظارم، سوی تو ای خدایم دستی دعا کشایم، از کلفت غریبی خواهم کنی رهایم، سوی تو ای خدایم دستی دعا کشایم، از کلفت غریبی خواهم کنی رهایم. من دختری غریبم، از شادی بی نصیبم، کو دوست و یاری غمخوار تنها خداست حبیبم. من دختری غریبم، از شادی بی نصیبم، کو دوست و یاری غمخوار تنها